салому дуруд бар якоякатон бинандагони азиз. хостам як барномае ташкил диҳам ки ҳам ба манфиати шумо бошад, ҳам ба манфиати ман. мисол барнома аз чӣ иборат аст? Ман ба шумо савол медиҳам. шахсе ки аввалин шуда дар савол ҷавоби дуруст медиҳад, соҳиби 500 рубл мегардад ва барнома аз ин иборат аст ки мисол ман якчанд муъҷизаи Аллоҳро мегузорам ва шумо фикру ақидаи худро дар комментарӣ менависед. ё ин сохтааст ё дар ҳақиқат ҳамин гуна аст. мисол як нафар азонро мехонад, гул мешкуфад. Hemen baş açılıyor. Yasin namazı kabar çocuk. Dur. Açılıyor da var bayağı. Tez geleydi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Молния была La только что. ilahe Молния как illallah. будет. Şimşek. Açılıyor. Güle bakıyoruz da bu da güle bakıyor. Bak. Açıldı. дӯстонам, наворҳо чунин буданд. ҳатман фикру ақидаи худро бинависед дар комментарӣ ва мегзарем ба қисми навбатӣ, яъне ба қисми савол. савол чунин аст: барои чӣ Аллоҳи меҳрабон оби чашми инсонро шур карду ширинӣ? шахсе ки аввалин шуда ҷавоби дуруст менависад, соҳиби 500 рубл мегардад. яъне ки дар видеои оянда мо ғолибро муайян мекунем. видеои оянда кадом вақт мешавад? дӯстон, ин ҳамаш бо дастгири шумо аст. агар навор 500 лайк гирад, видеои оянда ҳатман мебарояд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон дӯстон.